бозам як замини фурӯшӣ аз як бародари тоҷики хидмон дар Владимирский област под Москвада қарор дорад, Петушкида. хоб деревня Волосова, улица Зеленая, замин 12 сотиқа мега, гирдиш забор кардагиай, 2 дона вагон, я тай дига времени 3/6 мега сохтагӣ, я хонаи времени 3/6 сохтагӣ дорад. хоб свет 100% ҳаст, счётчик ҳаст, газ ҳаст. хулоса ба пеши хона газ гузаштагиай, гази давлатӣ ва я мегирӣ медурори дар замин. хоб фақат иҷозача мегирӣ мегзаронӣ, халос. Документош ҳамаш 100%, нархиш 1 миллион 500 000 рубли русӣ. Варианти алиш ҳам астай ба ягон мошин дар Тоҷикистон. Конкретно заминхаро, ина гӯем ки то хона сохтаантона, ҷои иstiqomat ҳам доштай. Вагон я хонаи времен, 2 та вагон я та хонаи временка дар байниш буда. хулоса возможности хонакунирам ҳаст. ҳуҷҷатошам ҳамаш 100%. рақамҳои WhatsApp-и соҳиби замина дар рӯи экран мемонам. бародари тоҷики хидмона мега варианти алиш ба ягон мошинои мисол нормальни састани Тоҷикистонда боша ҳастай, атаки хигирем пул қати далши чақчақотона қати соҳибиш кинем, муомила дора, ҳами харидори конкретна кирава, бо муомилашам конкретна меша. зангиш зане, рақамош дар рӯи экран. Салом алейкум мардуми Тоҷикистон. ҳаминҷа як ҳавлии фурӯшӣ будай. Владимирский област, район Петушки, деревня Волосова, улица Зеленая. Мезани худиш нишон медиҳад. Ай Москва то ҳаминҷа 100 я 110 километр. Ай иснам раҳ ҳастай. Ай иснам раҳ ҳастай. Ай ҳаминҷа ҳамин хел броем бренагар то центри райони Петушкира 3 километр ҳамин хелай. Инҷа да вишкаи связам ҳастай, связ ранги аҷоиб кор мекунад. Так ҳавлии мо ҳаминҷа 12 сотиқ замин, гирдиш полни забор гирифтагӣ, дарвозаи мошиндиро дора, дарбичаи медромадагӣ дора, ина заборҳо, ина мехи заборҳои чотка гирифтагӣ тайёр кардагӣ, ина дарвозааш. Дар ҳавлии дитта ина хеле битовка, яъне вагон, вагоне ки зиндагӣ мекардагӣ ҳастай. Метавонӣ зиндагӣ кунӣ. Просто камтар ҷоҳошона уроин карда шурӯъ карда мемонен, метавонӣ зиндагӣ кунӣ. ҳавлии тоза алаф палафиш задагӣ, тоза кардагӣ, фақат метавонӣ сохтмонро сар кунӣ. Иҷода бояд ин хеле сохтмони временка кардагӣ тайёрай. Ира времена тайёр кардем, гуфтем ки ҳаминҷа мегзарем, зиндагӣ мекунему, хона месозем гуфта. Хай нашид, плану туғри нагирифт. хулоса гап ҳамин. Нами 2 вагон, як инам хеле хонача сохтагӣ, 12 сотиқ замин, гирдиш полни забор гирифтагӣ, свет омадагӣ, свет ҳастай 100%, документош 100%. метавонӣ биёӣ сохтмон, иҷозати сохтмон давно гирифтагӣ, метавонӣ биёӣ сохтмонро сар кунӣ. Иҷа хеле ҷои дачни нестай, СНТ меган, у хеле нестай. Иҷа метавонӣ прописка кунӣ. хата номта гузаронӣ, дар иҷа ном прописка меган, чӣ меган, охелӣ кунӣ мешава 100% ҷой. улицаи конкретнай. ҳамсояҳо ҳамаш тоҷикан. 1 та, 2 та, 3 та, 4 та. ҳамин хеле яқат тоҷикай. Инаи ҳамсоя тоҷикай уже давно қати зан оилаш зиндагӣ мекунад. як ҳамин хона газ гузарондагиай, газ омадагиай, ҳамита газ гузарондагиай. шумо ҳам иҷозати газа мегирен, хонада мегзаронен, зиндагӣ кардан мегирен. хулосаи гап ҳамин хел.